дар пайи шикояти зиёди сокинон аз дуди ғализи корхонаҳои оҳангудозии чинӣ дар шаҳри Душанбе, фаъолияти бархе аз онҳо ки бо нақзи меъёрҳои экологию технологӣ ба истеҳсоли арматура машғул буданд, манъ гардидааст. дар ин анборҳои бузург дар маҳаллаи Якум Советскӣ қаблан оҳан ба арматура табдил дода мешуд. ҳоло нишоне аз дастгоҳҳои оҳангудозӣ нест. ҳоло дар гӯшаи бархе аз ин анборҳо ба ҷои истеҳсоли арматура сокинон ба сохтани дару панҷараҳои оҳанин машғуланд. дар ҳавлии ин корхона ҳоло ҳам ғарами оҳанпора дида мешавад. дар ин ҷо оҳанро об карда ба корхонаҳои дигар барои истеҳсоли арматура мефиристанд. сокинони ин маҳалла гуфтанд баъди шикояти зиёди онҳо инак 2 моҳ мешавад аз ин корхона дуди сиёҳ намебарояд. ин як дуде ки тамоми рӯзгор, зиндагӣ, саломатӣ, молу чизе ки мо ба меҳнати ҳалол рӯзгор кардагем ҳамаро ҷазир кард. ин ранг як садама, ин як ранг як садама, мо ба як ҳолате дучор шудем. аймоне саломатӣ ба бемории дарди сар, панкратит, гуфт ин дуда нафас мегирем, фақат айдруну сиялова, сияӣ мепартовем. шаву рӯз ами тарақ туруқ алов ки мепарид дар хонаи одамо, он каравоти он ҳамсоя креслои ҳамсоя сӯхт, анам қалло омад дар замин зад. дуди корхонаҳои оҳангудозӣ на танҳо сокинон, балки раёсати беморхонаи шаҳри Душанберо ҳам нигарон карда буд. шаҳрдори Душанбе мегӯяд, дар пайи шикояти зиёди сокинон аз корхонаҳои истеҳсоли арматура, кори бархе аз онҳоро манъ намуда, ба баъзеи дигар дастур дода шудааст, то технологияи кӯҳнаи худро иваз намоянд. мутобиқ ба амрияҳое ки дода шуд, онҳо ваъда доданд ки онҳо дар андактарин, яъне дар кӯтоҳтарин фурсат технологияи нафтаринро ба корхонаҳо ворид мекунанд ва минбаъд барои истеҳсоли арматур ва барои истеҳсоли дилхоҳ маводҳои дигар аз ин технологияҳои воридшуда истифода менамоянд. дар корхонаи дигари истеҳсоли арматура дар маҳаллаи Политехникум гуфтанд онҳо дигар бо технологияи кӯҳна кор намекунанд ва ба наздикӣ аз чин технологияи муосир ворид намуданд. дар ин коргоҳ ки ба мо иҷозат надоданд техникаҳои навро сабт кунем, гуфтанд ин ғарами арматураҳоро ба хориҷи кишвар содир мекунанд. масъулони корхонаҳои баҳсбарангези оҳангудозӣ аз суҳбат дар бораи фаъолияти корхонаҳояшон худдорӣ намуданд. масъулони чинӣ ҳам ки сармоягузори ин корхонаҳо мебошанд, ҳозир нашуданд шикояти сокинон ва вазъи корхонаҳоро шарҳ диҳанд. аз 24 корхонаи оҳангудозие ки дар ҳудуди пойтахт фаъолият мекард, ҳоло ҳамагӣ 4 адад боқӣ мондааст. дар бозорҳои Тоҷикистон арматураи истеҳсоли корхонаҳои чинӣ нисбат ба арматураи дигар кишварҳо арзон аст ва сохтмончиён далели онро ба сифати пасташ рабт медиҳанд. дар гузашта кори корхонаҳои арматурбарории пойтахт бо технологияи кӯҳнаи чинӣ ва бо нақзи оддитарин меъёрҳои экологӣ боиси нигаронии ҳамсокинон ва ҳаммасъулон шуда буд. Шодмон Ятим, Алишер Зарифӣ, Озодӣ, Душанбе.